дар шаҳри Исфара иди модарон бо муҳаббат ва самимияти беинтиҳо бо арҷгузории хоса ба бузургӣ ва азамати модарони поксиришт ҷашн гирифта шуд. Ба ин муносибат дар кохи фарҳанги маркази шаҳр бо иштироки собиқадорони меҳнат, бонувони фаъол ва намояндагони ҷомеаҳои меҳнатӣ маҳфили идона доир гардид. Бо баробари муборакбодии самимонаи занону бонувон ба муносибати фарорасии баҳори оламафрӯз ва ҷашни муқаддас рӯзи модар дар такя ба гуфтори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид гардид ки модар офарандаи ҳаёт, пайвандгари наслҳо, сарчашмаи меҳру муҳаббат ва нерӯбахши рӯҳу ҷон мебошад. тавре хоса зикр гардид дар партави хираду муҳаббати пешвои муаззами миллат мақоми зан дар ҷомеаи навини мо ба таври назаррас баланд гардида истодааст. дар зарфи солҳои соҳибистиқлолии кишвар давлат ва ҳукумати Тоҷикистон дар доираи сиёсати иҷтимоии худ бо дар назардошти мақому мартабаи шоистаи занон ва таъмини риояи ҳуқуқу озодиҳои онҳо, кафолати давлатии баробарҳуқуқии мардону занон, тарбия, интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунанда аз ҳисоби занону духтарони лаёқатманд як силсила санадҳои муҳиму чорасозро қабул ва дар амал татбиқ намуд. мавқею мақоми шоиста ва эътибору нуфузи баланде ки имрӯз бонувони Исфара доранд, инчунин намояндагии онҳо дар мақомоти олии қонунгузор, ҳокимияти иҷроия ва дигар сохтору мақомоти давлативу ҷамъиятӣ тақвиятбахшандаи ин гуфтаҳоянд. барномаи ҷолиб ва муассиркунандаи иборат аз суруду таронаҳои тараннумгари заҳмату бузургии зан модар ва қалби саршор аз муҳаббати ӯ табъи ҳозиринро шод гардонид.